این номерро удалӣ накардӣ? Дон ки ҳар як смс ва занге ки ба ту меояд ба ӯ меравад. Дӯстон, баъзан вақт ба мо рақамҳое пайваст мешаванд ки ҳатто мо намедонем. Агар мо он рақамро тоза накунем, ҳар як смс ва занге ки ба мо меояд ба ӯ одам меравад. Дар канал подписатсия карда лайк намуда видеоро сохранид кунед ки гум накунед ва ба дигарон равон кунед. Исторатча решотка 62 решотка мезанем, мебинем ки ба мо ягон номер пайваст аст ё не. Каме интизор мешавем. Ана ҳамин хел мебароем, мебинем ки пайваст аст ё не. нигоҳ кунед, дар рақамҳои ман як номер пайваст аст. ира чӣ хел хомӯш кунем, чӣ хел аз инҷо удалит кунем. ҳозир ба шумо мефаҳмонам, метавонед ира шумо удалит кунед. решотка 002 решотка мезанем, трубкаро зер мекунем. каме интизор мешавем. мебинем ҳама чӣ удалит шид. подписатсияро фаромӯш накунед, зеро подписатсияи шумо ба мо имконият медиҳад ки видеои нав сохта ба шумо пешниҳод кунем.